Салому дуруд ба кулли мардуми шарифи тоҷик. Ани электростансия Турецкий калонтарин. Ана чандин ноҳияҳои бебарқро аз барқ таъмин мекунад. Мардум барои бахшиш ҳукумат барои мардумаш хизмат мекунад. Эмомали Раҳмонов барои авлодаш 33 сола хизмати Раҳмонов танҳо барои авлодаш ва 400 муғули террорист. Дигар барои халқаш ягон хизмат накардааст. Бояд ин тавр хизмат куни мардуматро. аз ҳама калонтарин электростансия соли 2022 сар кардагиам, соли 2025 тамом мешавад. Раҳмонов 33 сол бозор роғун рост мекунад, ҳеҷ не роғунаш обод шаваду, ҳеҷ не мардумаш соҳиби барқ шаванд. Фақат мардум фиребӣ. Ин 33 соли хизмату бо он чанд соли ҳаёт, 40 соли ҳаёт, 73 сола ҳаёт барбод рафтагааст. ба ҳамин хотир Эмомали Раҳмонов нафрати халқи тоҷик ба шумо бод. шумо ягон хизмат накардед ба ин мардум. иншоалло бо сари хам шармандавор ҳатман ин оламро падруд мегӯед. ин ҷинояти шумо, ин зулму ситами шумо дар таърих нависта мешавад. инро фаромӯш накунед. бояд барои халқ хизмат кард, на ин ки барои авлоду барои касифоне ки мардуми тоҷикро намемонанд сар бардоранд. рӯзи сарнагунии шумо ба он 400 муғули террористи тоҷиккуш хело наздик аст. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. мардуми шарифи тоҷик бедор шавед. хомӯшӣ бас аст.